дар озмуни зикргардида 118 нафар хонандагон аз ҳамаи шаҳру навоҳии кишвар иштирок карда барои ба даст овардани аттестати аълои универсалӣ бо медали тилло ва нуқра ва аттестати аълои равиявӣ бо медали тилло ва нуқра донишозмӯй намуданд. Дар ифтитоҳи ин чорабинӣ роҳбарияти вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон баромад намуда таъкид доштанд, ки танҳо хонандагони болаёқату соҳиби истеъдоде метавонанд аттестати аълои универсалӣ ва равиявиро бо медалҳои тилло ва нуқра ба даст оранд, ки ҳамаи фанҳои барномаи таълимии таҳсилоти миёнаи умумиро дар сатҳи аъло аз худ намуданд. барои роҳат ёфтан ба ин озмун мо бо устодон бисёр маводҳои таълимӣ ва маводҳои иловагиро кор мекардем ва ҳуҷҷатҳоро пешниҳод кардем ва аз тарафи ҳайати мушовираи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуҷҷатҳо тасдиқ гарданд ва имрӯз мо ба ин озмун роҳат ёфтем. Ман умедворам, ки дар ин озмун ғолиб меоям ва медали тилло ва аттестати аълоро ба даст меорам. озмун давоми 2 рӯз идома меёбад, яъне рӯзи аввал аз фанни математика кори хатӣ кор мекунем ва дар рӯзи дуюм аз 5 фанни таълимӣ корҳои тестӣ кор мекунем. Ман дар ин озмун аз рӯи равияи табии риёзӣ барои гирифтани медали нуқра иштирок дорам. Мо барои иштирок дар ин озмун таи 3 моҳ бо муаллимони муассисаи худамон тайёрӣ дидем. Ман умедворам, ки ин озмун хеле шаффоф мегузарад ва мо ба ҳамаи орзуҳои мақсади худамон мерасем. тибқи низомномаи ин озмун дар он хонандагоне иштирок карда метавонанд, ки синфи 9-ро бо аттестати аъло ва имтиҳонҳои синфи 10-11-ро бо баҳои 5 ва рафтори намунавӣ хатм карданд. хатмкунандагоне ки синфи 9-ро бо шаҳодатномаи аъло ва ҳамчунин синфҳои 10 ва 11-ро бо баҳои аъло ҷамъбаст намуданд, аз аттестатсияи давлатии хатм бо баҳои аъло гузаштанд ва дар баробари ин аз санҷиши комиссияи вазорати маориф гузаштанд бо медали тилло ва шаҳодатномаи намунаи махсус мукофотонида мешаванд. ба ғайр аз ин ба хатмкунандагоне ки синфҳои 9, 10 ва 11-ро бо баҳои аъло хатм намуда, аттестатсияи давлатии хатмро бо баҳои аъло ҷамъбаст намуданд, аз санҷиши комиссияи вазорати маориф гузаштанд, вале на кам аз 2 баҳои 4 доранд, бо медали нуқра ва шаҳодатномаи намунаи махсус мукофотонида мешаванд. озмуни мазкур 2 бахшро дар бар гирифта, дар бахши аввал довталабон аз фанҳои забон ва адабиёт ва риёзиёт имтиҳон супориданд. қарор аст, ки дар идомаи озмун довталабони аттестати аълои универсалӣ бо медалҳои тилло ва нуқра аз 12 фанни таълимӣ ва довталабони аттестати аълои равиявӣ бо медалҳои тилло ва нуқра аз 6 фанни таълимӣ имтиҳон супоранд. натиҷаи озмун баъди ҷамъбасти холҳои ниҳоии довталабон муайян карда мешавад. мавриди қайд аст, ки барои гузаронидани санҷишҳои фаннӣ бо фармоиши вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби олимони шинохта ва устодони муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии кишвар комиссияҳои фаннӣ таъсис дода шуданд.